салому алайкум бародарони азиз, умедворам рӯзгори хубе доред. мо чанд муддат шуд дастдохили мошин ягон сабте бароятон накардем. пеш аз ҳама ба якояки шумо соли хонишро муборакбод мегӯям. бигзор ҳамин хонданҳову ҳамин заҳматҳои шумо самарае диҳад. лекин мутаассиф ҳамин рӯз аз чанд ҷо гузаштам. ҳамон қадар кардам ки ҳамин ашки чашмам нарезад, лекин рехт. ҳамон ҳодисаҳои дидаи ман агар шумо медидед, шояд баробари ман ашк мерехтед, лекин хуб аст ки надидед. ба ҳамон фарзандҳое ки имрӯз мактаб мераванд синфи як, пеш аз ҳама ба ҳамон нафарҳое ки падару модар надоранд, худованд умру иқболи баланд диҳад. дигар ин ки баъзан номардҳое ҳастанд дар зиндагӣ ки фарзанди худро нимароҳ месозанд. агар ҳамин рӯз медиданд ҳамон ҳодисаро дар оилаи худ, шояд ки тағйир медоданд зиндагиашонро. вале мутаассифона аз номард мардӣ намеояд. чӣ гуфтанӣ ҳастам дар охир, бародарони азиз, агар қобили қабул донед, ҳамон нафарҳое ки волидайн надорану кас надорану дар як ҳолати оҷизӣ қарор доранд, хусусан дар ҳамин соли хониш, каме ҳам бошад сухани хуб қати дастгирӣ созед. ба он нафарҳое ки ташкилкунанда ва сабаби ин манзараҳо гардидаед, худо инсофатон диҳад. оилаи худро тарк месозеду фарзанди худро дар кӯча мемонед, бо ашки чашм мактаб мерад, дигарро падару модараш дастша гирифта ба мактаб бурдесе, ӯ ҳеҷ кас надорад равад. инсофатон диҳад худованд, инсофатон диҳад. худо нигаҳбон.